بسم الله الرحمن الرحیم حمد و ثنا به پروردگار و درودی به پایان به پیامبر آخر زمان و آل و اصحابشان اما بعد و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته درس هم و اهل قبله امون رو مدومه که به شریعت آوردن رسول اکرم صلی الله علیه و سلام اعتراف داشته اند تمام گفته های او را تصدیق و باور نماید مسلمان و مؤمن می نامیم яъне мурод аз гуфтаи имомтаҳовӣ ин аст ки ҳар шахсе даъвои ислом дорад ва дар намоз рӯ ба каъба меистад ҳаромҳои муайян кардаи исломро ҳаром нашуморад тамоми гуфтаҳои расули алл с л всмро тасдиқ намояд ҳаққонияти ақоид аҳком ва фармудаҳои паомбар с л всмро эътироф намояд воқеан ӯро муъмину мусалмон меномем ва мудоме ки ҳаромеро ҳалол нашуморад ва гуноҳе ки исломаш ботил месозад қастан содир нанамояд ӯро кофир гуфта наметавонем аз сухани имомтаҳовӣ бармеояд ки ислом ва имон яке аст зеро ки ӯ ҳар дуро дар як ҷо бефосила овардааст баъзеҳо мегӯянд ислом ва имон аз якдигар фарқ мекунанд агар аз ҳамдигар ҷудо оварда шаванд ҳар як бо маънои хоси худ далолат менамояд ва агар якҷо зикр шаванд пас ислом аъмоли зоҳирро ва имон аъмоли ботинро дар бар хоҳанд гирифт хулоса ҳар шахсе ки шариати овардаи паомбар сли л л всаамро иқрор намуда аз он пайравӣ намояд ва рӯ ба қиблаи мусалмонон орад ба мусулмониаш гувоҳӣ хоҳем дод дар зоти алло таъоло ғавр наменамоем ва дар дини ӯ даст ба муҷодала ва низо нахоҳем зад яъне дар зот ва шаъни алло субҳанаҳу ва таоло ғавр наменамоем зеро ки ин аз амри ашёи ғайбӣ аст ҳеҷ махлуқе онро дарк карда наметавонад балки аз ҳарфзанӣ дар ин маврид худдорӣ хоҳем кард ва фақат бо ҳамин иктифо менамоем ки аллоҳ субҳанаҳу ватаъолоро ба он номҳое ки худро бо он номгузорӣ карда ном мебарем ва ба он сифатҳое ки худро ба он тавсиф намудааст васф менамоем ва дар ин замина аз ҳудуди ахбори саҳеҳ берун намебароем инчунин дар дини ӯ бо муҷодала ва низо даст нахоҳем зад ва бар аҳли ҳақ шубҳаҳо ворид месозем зеро ки ин корҳо талбис ва фосидсози дину мазҳаб ба ҳисоб меравад пшм дар қуръони карим муҷодала ва низо наменамоем ва гувоҳӣ медиҳем ки ӯ каломи парвардигори ҷаҳониён аст ки онро рӯҳламин ъне ҷибрил лаом фуруд овардааст ба паомбарамон мҳммад с вм ва ӯ каломи худованди бузург аст ки сухани мардум бар он баробар шуда наметавонад ӯро махлуқ намегӯем ва ҷамоаи муслиминро мухолифат намеварзем яъне бо афкору орои хеш ба муҷодала дар қуръон ва таъни ӯ намепардозем ва ҳарфҳои гумроҳонро дар бораи ӯ нахоҳем гуфт балки гувоҳӣ медиҳем ки ӯ каломи раббалаламин буда ҷибрил алай салом ӯро ба паомбар с л всм фуруд овардаву таълим додаанд чӣ тавре ки аллоҳ таъоло фармуд ва ин қуръон ба ҳақиқат аз ҷониби парвардигор нозил шуда ҷибрил онро нозил гардонида ва онро дар қалби ту фуруд оварда то ба ҳикмат ва иқоби парвардигор битарсонӣ ба забони арабии фасеҳ ҳамчунин иқрор менамоем ки ҳақиқатан қуръони карим каломи парвардигори бузург аст ва ҳеҷ нав суханони мардум ба он баробар ва монанд шуда наметавонад ба монанди тоифаи ҷаҳмияи гумроҳ нахоҳем гуфт ки қуръон махлуқ мебошад балки мегӯем ки қуръон каломи аллоҳи бузург аст ва чизе беш аз ин нагӯем ва ба он чизе ки саҳобагон ва тобеин имон овардаанд имон меоварем ва ҳар касе ба эшон мухолифат варзид яқинан дар гумроҳӣ қарор дорад хулоса дар зоти ҳақ субҳонаҳу ва таоло ва дину оинаш ғавр намудан ҷоиз нест ва инчунин дар қуръон ҷидол ва мубоҳиса намудан ҷоиз нест ва қуръон каломи парвардигор аст ки ғайри махлуқ мебошад ва мухолифату саркашӣ намудан аз эътиқодоту ҷамоати муслимин дуруст нест